Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин аз подшоҳии Яздгирд сухан ба миён овардем ва ҳикоят кардем, ки чун бар тахт нишаст, камар баҳри зинда кардагон ва адлу дод намудан баст. Дере нагузашт, ки бо амри Умар сарлашкари араб Саъди Ваққос бар Эрон тохт ва Яздгирдро ба разм маҷбур сохт. Яздгирд писари Ҳурмузд Рустами Диловарро сари лашкар интихобид. Рустам пеши ӯ замин бусид, ки бибурам сари душмани шоҳро, ба банд оварам ҷони бадхоҳро. Рустам, ки ҷуз сарлашкар ситорашумар низ буд, бо сипоҳ ба размгоҳ шуд ва баъди набарди хунине ба ахтарон фол зада огоҳ шуд, ки худ кушта хоҳад шуд ва бахти Эрон баргашта. Аз он баъд дар ин кишвар араб биёяд сари минбар, номҳои каёнӣ намонанд дигар ва роиҷ шавад Бубакру Умар. Намонад паймону ростӣ ва биафзояд каҷиву костӣ. Мардон пиёда шаванду лофзанҳо зиёда. Писар бо падар ситезаду обрӯи нажоду ҳунар бирезад. Аз Эрон нажоде ояд ба миён, ки омехтаи турку тозӣ бувад ва суханаш ба кирдори бозӣ. Пайдо шавад зумрае, ки донишманду зоҳид аст ба ном, вале бикӯшад, ки мардумро биёрад ба дом. Фаромӯш шавад суру шодии айёми Баҳроми Гур ва ҳукмрон гардад ранҷу шӯр. Рустами сарлашкару ситорашумар аз ин ҳама фоли бад бародарашро кард огоҳ ва гуфт, ки бохабар бошанд аз вопасин каёнӣ шоҳ. Пас аз фиристодани нома ба бародари хеш, Рустам фиристодае низ чун барқу раъд фиристод тозон ба наздики Саъд. Ба лашкаркаши араб аз шукӯҳу ҷалол ва молу ҳоли шоҳони Эрон гуфт ва нописандиашро бар он қавми навбархоста нануҳуфт. Писхандаш зад, ки нияти ин дару кӯ кардаасту тахти аҷамро орзу. Аз ӯ дархост, ки даст аз ин кор бишӯяд ва ҷанги подшоҳе чун Яздгирд наҷӯяд ва агар ин бипазирад, ба подошаш ҳар чӣ хоҳад бигирад. Ин ҳама сипоҳие буду бас, ки Рустам бо аду намуд, вагарна оқибати набард бо аъробро Ӯ худ аз гардиши ахтарон дарёфта буд. Сафҳаҳои тозаи он достони кӯҳанро имрӯз хоҳем кушуд ва оқибати рӯзгори Рустами бонангу ор ва қисмати Яздгирди Шаҳриёрро аз забони Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Назри Яздонӣ, Гулрухсори Сафӣ, Абдурашид Хуҷамқулов, Сабоҳати Қосим ва банда хоҳед шунуд. Посухи номаи Рустам аз Саъди Ваққос. Чу бишнид Саъд он гаронмоя мард, пазира шудаш бо сипоҳе чу гард. Фуруд оваридаш ҳаман дар замон, зи лашкар бипурсиду аз паҳлавон. Ҳам аз шоҳу дастур ваз лашкараш, зи солори бедору аз кишвараш. Ридо зери пирӯз бифканду гуфт, ки мо найзаву теғ дорем ҷуфт. Зи дебо нагӯянд мардони мард, зи зарру зи симу зи хобу зи хвард. Шуморо ба мардонагӣ нест кор, ҳамон чун занон рангу бӯю нигор. Ҳунартон ба дебост перостан, дигар нақши бому дар оростан. Ҳамон гоҳ Фирӯз нома бидод, суханҳои Рустам баду кард ёд. Суханҳош бишниду нома бихонд, ба посух фаровон ситоиш биронд. Ба тозӣ яке нома посух навишт, падидор кард андарӯ хубу зишт. Сари нома бинвишт номи Худой, Муҳаммад расулаш ба ҳақ раҳнамой. Зи ҷиннӣ сухан гуфту аз одамӣ, зи гуфтори пайғамбари ҳошимӣ, зи тавҳиду Қуръону ваъду ваъид, зи таъбиду аз расмҳои ҷадид, зи қатрону оташ ва аз замҳарир, зи фирдавсу ҷӯи маю ҷӯи шир, зи кофури маншуру моҳи маъин, дарахти биҳишту маю ангубин. Ки гар шоҳ бипзирад ин дини рост, ду олам ба шоҳиву шодӣ варост. Ҳамон тоҷ ёбад ҳамон гӯшвор, ҳама сола бӯй асту рангу нигор. Шафеъ аз гуноҳаш Муҳаммад бувад, танаш чун гулоби мусаъад бувад. Ба коре ки подош ёби биҳишт, набояд ба боғи бало кина кишт. Тани Яздгирду ҷаҳони фарох, чунин боғу айвону майдону кох. Ҳама тахту тоҷу ҳама ҷашну сур, нахаррам ба дидори як мӯи ҳур. Ду чашми ту андар сарои сепанҷ, чунин хира гашт аз сари тоҷу ганҷ. Пас эмин шудастӣ бадин тахти оҷ, бадин юзу бозу бадин бахту тоҷ. Ҷаҳоне куҷо шарбати оби сард, наярзад ту дил зу чӣ дорӣ ба дард. Хирадманд нанҳад ҷаҳонро ба ҳеҷ, машав ғарра ваз роҳи дин сар мапеч. Ҳар он кас ки пеши ман ояд ба ҷанг, набинад ба ҷуз дӯзаху гӯри танг. Биҳишт аст агар бигравӣ ҷои ту, нигар то чӣ бошад кунун рои ту. Ба қиртос муҳри араб барниҳод, дуруди Муҳаммад ҳаме кард ёд. Фиристодаи Саъди Ваққос рафт, ба наздики Рустам хиромид тафт. Чу Шӯъба Муғира бирафт аз гавон, ки ояд бари Рустами паҳлавон. Аз эрониён номдор зи роҳ биомад бари паҳлавони сипоҳ. Ки омад фиристодаи пиру суст, на аспу силеҳу на ҷисми дуруст. Яке теғи борик бар гарданаш, падид омада чоки пероҳанаш. Чу Рустам ба гуфтори ӯ бингарид, зи дебо саропардае баркашид. Зи зарбафти чинӣ кашиданд нах, сипоҳ андар омад чу муру малах. Ниҳоданд заррин яке пешгоҳ, нишаст аз бараш паҳлавони сипоҳ. Биёвард аз эрониён 60 мард, саворону шерони рӯзи набард. Ба зар бофта ҷомаҳои бунафш, ба пой андарун карда заррина кафш. Ҳама тавқдорони бо гӯшвор, саропарда ороста шоҳвор. Чу Шӯъба ба даҳлези пардасарой биомад, бар он ҷома нанҳод пой. Ҳаме рафт бар хок бар хор хор, зи шамшер карда яке даствор. Нишаст аз бари хоку кас ро надид, сӯи паҳлавони сипаҳ нангарид. Бадӯ гуфт Рустам ки ҷон шод дор, ба дониш равону тан обод дор. Ба Рустам чунин гуфт ки некном, агар дин пазирӣ алайка ассалом. Бупечид Рустам зи гуфтори ӯй, бурӯҳош пурчин шуду зард рӯй. Аз ӯ нома бистуд ба хонанда дод, суханҳо бар ӯ кард хонанда ёд. Чу бишнид он гуфтаи Саъд пок, ситуд номаи Саъдро кард чок. Чунин дод посух ки ӯро бигӯй, ки на шаҳриёрӣ на диҳим ҷӯй. Бидидӣ сари тирабахти маро, дилат орзу кард тахти маро. Сухан назди донандагон хор нест, туро андар ин роҳ дидор нест. Агар Саъд бо тоҷи шоҳон будӣ, маро разму базми вай осон будӣ. Валекин чу бад захтари бевафост, чӣ гӯям ки имрӯз рӯзи балост. Маро гар Муҳаммад бувад пешрав, зи дини кӯҳан гирам ин дини нав. Ҳамон каж бувад кори ин кӯзпӯшт, бихоҳад ҳаме буд бо мо дурушт. Ту акнун бадин хуррамӣ бозгард, ки ҷои сухан нест рӯзи набард. Бигӯяш ки дар ҷанг мурдан ба ном, беҳ аз зинда душман бадӯ шодком. Разми Рустам бо Саъди Ваққос ва кушта шудани Рустам. Чу Шӯъба зи наздики ӯ гашт боз, сипаҳро бифармуд то кард соз. Бифармуд то баркашиданд пой, сипаҳ андар омад зи ҳар сӯ ба ҷой. Баромад яке абру бар шуд хуруш, ҳаме кар шуд мардуми тезгӯш. Чу Шӯъба биёмад ба наздики Саъд, або он суханҳо чу дарранда рад. Силаҳро бифармуд Саъди далер, биоростанд размро ҳамчу шер. Биомехтанд он ду лашкар ба ҳам, абар ҷойгаҳ барфишурда қадам. Синонҳои алмос дар тира гард, ту гуфтӣ ситора аст бар ложвард. Ҳаме найза бар миғфари обдор, биёмад ба захм андарун тобдор. Се рӯз андар он ҷойгаҳ буд ҷанг, бар эрониён бар бибуд об танг. Ба бар бар силеҳи гарон доштанд, ҳамовар найзаварон доштанд. Шуд аз ташнагӣ дасти гурдон зи кор, ҳам аспи гаронмоя аз корзор. Лаби Рустам аз ташнагӣ шуд чу хок, даҳон хушку гӯё забон чок чок. Чунон танг шуд рӯзгори набард, гили тар ба хӯрдан гирифт аспу мард. Чу Рустам ба ҷанг андарун бингарид, сари номдорон ҳама кушта дид. Хуруше баровард бар сони раъд, аз ин рӯй Рустам, аз он рӯй Саъд. Бирафтанд ҳарду зи қалби сипоҳ, ба як сӯ кашиданд аз овардгоҳ. Чу аз лашкар он ҳарду танҳо шуданд, ба зери яке тунд боло шуданд. Ҳаме тохтанд андар овардгоҳ, ду солор ҳарду ба дил кинахоҳ. Тани Рустам аз ташнагӣ нотавон, бикӯшид, лекин зи баҳри равон. Хуруше баромад зи Рустам чу раъд, яке теғ зад бар сари аспи Саъд. Чу аспи набард андар омад ба сар, ҷудо гашт аз ӯ Саъди пархошвар. Бароҳехт Рустам яке теғи тез, бадон то намояд яке растахез. Ҳаме хост аз тан сарашро бурид, зи гарди сиёҳ ин мар онро надид. Чу бар синаи Саъд Рустам нишаст, гирифт он сару риши ӯро ба даст. Бар он рӯи майдон кашидаш ба рӯй, раҳо шуд ба ҷон Саъд аз дасти ӯй. Фуруд омад аз пушти зини паланд, бизад бар камар бар сари полаҳанд. Аз он ҷой барҷаст он шермард, бари Рустам омад ба кирдори гард. Бипӯшид дидори Рустам зи гард, бишуд Саъд пӯён ба дашти набард. Яке теғ зад бар сари тарки ӯй, ки хун андар омад зи торак ба рӯй. Чу дидори Рустам зи хун тира гашт, ҷаҳонҷӯи тозӣ бар ӯ чира гашт. Дигар теғ зад бар сару гарданаш, ба хок андар афканд ҷанги танаш. Сипоҳи дурӯя худогоҳ не, касеро сӯи паҳлавон роҳ не. Ҳаме ҷуст мар паҳлавонро сипоҳ, бирафтанд то пеши овардгоҳ. Бидидандаш аз дур пурхуну хок, саропой гашта ба шамшер чок. Ҳазимат гирифтанд эрониён, басе номвар кушта шуд дар миён. Басе ташна бар зин бимурданд низ, пур омад зи шоҳон ҷаҳонро қафиз. Чу моя бикуштанд аз Эрон сипоҳ, ҳама кушта диданд бар дашту роҳ. Сӯи шоҳи Эрон биёмад сипоҳ, шаби тираву рӯз тозон ба роҳ. Чу Рустам ба ҷанг андарун кушта шуд, сари номдорон ҳама гашта шуд. Сипоҳи мусулмон пас андар дамон, ҳаме шуд ба кирдори шери жиён. Ба Бағдод буд он замон Яздгирд, ки ӯро сипоҳ андар овард гирд. Рой задани Яздгирд бо эрониён ва рафтан сӯи Хуросон. Фаррухзоди Ҳурмуз бо оби чашм аз Арвандруд андар омад ба хашм. Бигуфтанд бо ӯ ки Рустам намонд, аз он ғам ба дарё дарун нам намонд. Бикуштанд чанде зи Эрон сипоҳ, дигар боз гаштанд аз он размгоҳ. Аз он ҷо ба Карх андар омад сипоҳ, ҳам аз форсӣ ҳам зи тозӣ баро. Ба Карх андар омад яке ҳамла буд, ки аз найзадорон намонд ҳеҷ гӯ. Якояк зи Бағдод берун шуданд, сӯи разм ҷустан ба ҳомун шуданд. Чу бархост гарди набард аз миён, шикаст андар омад ба эрониён. Фаррухзод баргашту шуд назди шоҳ, пур аз гард бо олати размгоҳ. Фуруд омаду бурд пешаш намоз, ду дида пур аз хуну дил пургудоз. Баду гуфт чандин чӣ мӯйи ҳаме, ки тахти каёнро бишӯйи ҳаме. Зи тухми каён кас ҷуз аз ту намонд, ки бо тоҷу бар тахт шояд нишонд. Туи яктану душманат 100,000, миёни ҷаҳон чун кунӣ корзор. Бирав то сӯи бешаи Норван, ҷаҳоне шавад бар ту бар анҷуман. Ваз он ҷойгаҳ чун Фаридун бирав, ҷавони яке кор барсоз нав. Фаррухзод гуфту сипаҳбад шунид, яке тоза андеша омад падид. Биомад шаҳаншоҳи бофар ба гоҳ, ба сар барниҳод он каёнӣ кулоҳ. Яке анҷуман кард бо бихрадон, бузургону бедордил мӯбадон. Чӣ бинед гуфт андар ин достон, чӣ доред ёд аз гаҳи бостон? Фаррухзод гӯяд ки бо анҷуман гузар кун бари бешаи Норван. Ба Омул парастандагони туанд, ба сорӣ ҳама бандагони туанд. Чу лашкар фаровон бувад бозгард, ба мардум тавон кард нангу набард. Ба лашкар чунин гуфт он гоҳ шоҳ, ки эй баргузида сарони сипоҳ, шуморо писанд ояд ин гуфти ӯй. Ба овоз гуфтанд ки ин аст рӯй. Шаҳаншоҳ гуфт ин на андар хабар аст, маро дар дил андешаи дигар аст. Бузургони эрону чандон сипоҳ, бару буми ободу тахту кулоҳ, сари хеш гирам намонам ба ҷой, бузургӣ набошад на мардӣ на рой. Маро ҷанги душман беҳояд зи нанг, яке достон зад бар ин бар паланг, ки хира ба бадхоҳ манмой пушт, чу пеш оядат рӯзгори дурушт. Чунон ҳам ки кеҳтар ба фармони шоҳ, баду нек бояд ки дорад нигоҳ. Ҷаҳондор бояд ки ӯро ба ранҷ намонад ба ҷову шавад сӯи ганҷ. Бузургон бар ӯ хонданд офарин, ки ин аст оини шоҳони дин. Нигаҳ кун кунун то чӣ фармон диҳӣ, чӣ хоҳиву бар мо чӣ паймон ниҳӣ. مهان را چنین پاسخ آورد شاه، کز اندیشه گردد همه دل تباه. یکی بار دیگر بسازیم جنگ، مگر بخت گم کرده آید به چنگ. سپه را ز هر سو بیاورد گرد، فرخزاد را گفت پس یزدگرد، که لشکر برون بر سوی رزمگاه. به تنگ اندر آمد ز دشمن سپاه، برون رفت از ایرانیان لشکری، که از رختشان پر شود کشوری. چو لشکر به یکدیگر آمد فراز، سوی جنگ شد آن که بود رزم ساز. چنان گشت گیتی ز گردی سپاه، که شد چهره روزی درفشان سیاه. برآمد ز هر دو سپه بوق و کوس، رخ بددلان گشت چون سندروس. همه نامداران ایرانیان، یکی حمله بردند اندر میان. بکشتند از آن تازیان بی شمار، بپیوست بر هر سوی کارزار. ز گرزی گران و ز شمشیر تیز، برانگیختند از جهان رستخیز. بکشتند چندان ز هر دو گروه، که آوردگه شد به کردار کوه. چنان اندر آن رزم آویختند، که گفتی به همشان برآمیختند. همه ترک و جوشن پر از خون شده، ز خون روی صحرا چو جیحون شده. همه روز بودند گردان به جنگ، برآویخته همچو شیر و پلنگ. چو بنمود شب آن درفش سیاه، ز هر سو به لشکرگه آمد سپاه. از ایرانیان کشته شد 30,000، سواران جنگاوری کارزار. بدان شب نشستند گردان به هم، گزیدند مردان چو شیری دژم. بکردند آن رزم جویان شمار، به گرد آمد از نامور 6,000. بخوردند سوگند یک با دیگر، که فردا جز از ما نبندد کمر. چو برزد سر از چرخ گردنده شید، زمین گشت از او چون حریری سفید. همان به که سوی خراسان شویم، ز پیکار دشمن تن آسان شویم. کز آن سو فراوان مرا لشکر است، همه پهلوانان کنداور است. بزرگان ترکان و خاقان چین، بیایند بر ما کنند آفرین. بر آن دوستی نیز بیشی کنم، ابا دخت فغفور خویشی کنم. به یاری بیاید سپاه گران، بزرگان توران و جنگاوران. کنارنگ مرد است ماهوی نیز، ابا لشکر و پیل و هر گونه چیز. کجا پیشکاری شبانان ماست، برآورده دشتبانان ماست. ورا برکشیدم که گوینده بود، همان رزم را نیز جوینده بود. چو بی ارز را نام دادیم ارز، کنارنگی و پیل و مردان و مرز. اگر چند بی مایه و بی تن است، برآورده بارگاهی من است. ز موبد شنیدستم این داستان، که برخواند از گفته باستان. که پرهیز از آن کن که بد کرده ای، که او را به بیهوده آزرده ای. بدان دار امید کاو را به مهر، سر از نیستی برده ای بر سپهر. من او را نازردم از هیچ روی، ز دشمن بود این زمان کینه جوی. فرخزاد بر هم بزد هر دو دست، چنین گفت کای شاه یزدان پرست. به بدگوهران بر بسی مین مشو، که این را یکی داستان است نو. که هر چند بر گوهر افسون کنی، بکوشی کزین رنج بیرون کنی. چو پروردگارش چنان آفرید، تو بر بند یزدان نیابی کلید. بدو گفت شاه ای هژبر ژیان، از این آزمایش ندارم زیان. ببود آن شب و بامدادی پگاه، گرانمایگان برگرفتند راه. ز بغداد راهی خراسان گرفت، همه رنج ها بر تن آسان گرفت. بزرگان ایران همه پر ز درد، برفتند با شاه آزاد مرد. بر او بر همی خواندند آفرین، که بی تو مبادا زمان و زمین. خروش برآمد ز لشکر بزار، ز تیمار و از رفتن شهریار. از ایشان هر آن کس که دهقان بودند، ز تخم و نژاد بزرگان بودند. خروشان بر شهریار آمدند، همه دیده ها جویبار آمدند. بگفتند ایا شاه ما بنده ایم، تن و جان به مهری تو آگنده ایم. که ما را دل از بوم و آرامگاه، چگونه بود شاد بی روی شاه. همه بوم آباد و فرزند و گنج، بمانیم و با تو گزینیم رنج. زمانه نخواهیم بی تخت تو، مبادا که پیچان شود بخت تو. همی با تو آییم تا روزگار، چی بازی کند در دمی کارزار. ز ایرانیان آنکه بود چربگوی، به خاک سیه برنهادند روی. که ما بوم آباد بگذاشتیم، جهان در پناه تو پنداشتیم. کنون داغ دل پیش خاقان شویم، ز ایران سوی مرز توران شویم. شهنشاه مژگان پر از آب کرد، چنین گفت با نامداران بدرد. که اکثر به یزدان نیایش کنید، ستایش ورا در فزایش کنید. مگر باز بینم شما را یکی، شود نیروی تازیان اندکی. همه پاک پروردگار منید، Ҳамон аз падар ёдгори манед. Нахоҳам ки ояд шуморо газанд, мабошед бо ман ба бад ёрманд. Бубинем то гирди гардон сипеҳр, аз ин пас ҳаме бар кӣ гардад ба меҳр. Шумо соз гиред бо пои ӯй, гузар нест аз гардишу рои ӯй. Аз он пас ба бозоргонони Чин чунин гуфт к-акнун ба Эрон замин мабошед якчанд кас тозиён, бар ин суд ҷустан сарояд зиён. Аз ӯ бозгаштанд бо дарду ҷӯш, зи тимор бо нолаву бо хуруш. Фаррухзоди Ҳурмузд лашкар биронд, аз Эрон ҷаҳондидагонро бихонд. Чунин рафт бо нолаву дард шоҳ, сипаҳ буд ба пеш андарун бо сипоҳ. Чу манзил ба манзил биомад барай, баросуд якчанд бо руду май. Зи рай сӯи Гургон баромад чу бод, ҳаме буд якчанд ношод шод. Зи Гургон биомад сӯи роҳи Бӯст, пурожанг рухсору дил нодуруст. Номаи Яздгирд ба Моҳуи Сурӣ ва ба марзбонони Хуросон. Ҷаҳондор чун кард оҳанги марв, ба Моҳуи Сурӣ куноранги марв, яке нома бинвишт бо дарду хашм, пур аз орзу дил, пур аз об чашм. Дабири ҷаҳондидаро пеш хонд, дил оганда будаш ҳаме барфишонд. Нахуст офарин кард бар кирдигор, худованди донову парвардигор, худованди гарданда баҳрому хур, худованди пилу худованди мур. Кунад чун бихоҳад зи ночиз чиз, ки омӯзгораш набояд ба низ. Бигуфт он ки моро биомад ба рӯй, ваз ин подшоҳӣ бишуд рангу бӯй. Зи Рустам куҷо кушта шуд рӯзи ҷанг, зи тимор бар мо ҷаҳон гашт танг. Ба дасти яке Саъди Ваққос ном, на буму на зоду на дониш на ком. Кунун то дари Тайсафун лашкар аст, ҳамон роғу беша ба пеш андар аст. Ту бо лашкарат размро соз кун, сипаҳро бар ин бар ҳамовоз кун. Ман андар Нишопур як ҳафта беш набошам, ки ранҷи дароз аст пеш. Ба Марвояму кас фиристам ба дин, ба хоқони турку ба фағфури Чин. Ваз эшон бихоҳам фаровон сипоҳ, магар бахти баргашта ояд ба роҳ. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.